салом дӯстон, ба як барномаи зебои дигар аз канали Некатоб хуш омадед. Агар то ҳоло лотареяро бурд накардаен, ин ба он маъно нест ки бахт барои шумо намехандад. Ки медонад ки шояд ҳамин бахти хубатон шуморо аз мусибатҳои зиёде наҷот дода бошад. Дар рафти барнома шумо одамонеро мебинед ки бахт барои онҳо хуб хандидааст. иттифоқоте ки хеле нодир буда аз 1 миллиард танҳо як маврид ба вуқӯъ меояд. салом, барномаи мо дар хуш омадем. Дар канали мо обна шуда зангларо пахш намоед, як лайки дигар ва мо наворо сар мекунем. салом алейкум дӯстони азиз. шумо агар риш надоред ё ки мӯи сар надоред, агар хоҳед ки тез мисол бистра мӯи сар бурен ё ки риш барорен, медонед аз ҳамин дорои миноксидил истифода барем. Ба ҳамин номери дар рӯи экран мебинед, занг занед ба ширкати Азия Маркет, аз номи канали Некатоб занг занед, ба шумо тахфифи калон мекунад. Номеро дар рӯи экран. дар саҳнаи аввал мебинем ки санги азимҷусае ба тарафи мошин ҳаракат кард, аммо ба таври ҳайратангезе танҳо чанд миллиметр ба мошин монда буд ки истод. ин воқеа дар ҳақиқат аз 1 миллиард дар як маврид рух медиҳад. оё шумо дар кӯчаҳои шаҳратон ламборҷиниро мебинед, аммо ин як ламборҷини бо як ламборҷинии дигар садама кунад ва ҳардуи онҳо ҳамранг бошанд. ин хеле ҳам кам рух медиҳад, аммо дар ин ҷо ҳамин ҳодиса рух додааст. дар ин бора чӣ фикр доред? оё ронанда хуб медонист ки ба кадом тараф меравад, ё бахташ омад кард ва аз хатари бузурге наҷот ёфт? дар ин саҳна мошин ба ин зан хеле наздик шуд ва ҳатто пойафзоли ӯро аз пояш ҷудо кард, аммо бахти зан омад кард ва худованд ба ӯ як фурсати дигар дод. баъзан вақт ронандаҳо ҳарчанд қонуну қоидаҳоро риоя кунад ҳам боз ҳам ба садама дучор мешаванд. аммо ба ин саҳна диққат диҳед ки фикр мекард ки ин мошини боркаш аз байни ин қадар мошин он ҳам бесадама гузарад. дар ин ҷо ҳам иттифоқи ҳайратангезе рух дод. марде ки ба садоҳои қатора диққат накард, шояд ӯ ношунаво буд, аммо қатора чунон ба ӯ наздик шуд ки гӯё ӯро зер мекарда бошад, вале бахт барои ин мард хандид ва гӯё дубора таваллуд шуд. бисёр вақт гавазнҳо ва оҳувон ҳангоме ки аз роҳ мегузаранд ба мошинҳо бар мехӯранд. дар натиҷаи ҳодисаҳои ногувор рух медиҳад, аммо ин бахти ҳайвон баландӣ кард ва ӯ наҷот ёфт. ҳарчанд ки аспҳо ҳайвоноти меҳрубонанд, аммо агар хашмгин шаванд, касе пеши роҳашонро гирифта наметавонад. дар ин ҷо бошад марди савора хеле ботаҷриба будааст, ки аз хатари афтидан ба замин наҷот ёфт. дар саҳнаи навбатӣ гови калоне аз қафои ин мард парида мизашро шикаст, вале ба худаш зараре нарасонд, дар ҳоле ки ин мард ҳатто аз ҷояш наҷунбида буд. оё моҳиеро дидаед ки кӯшиш карда худро ба сабади моҳигирӣ андозад? пас ин саҳнаро тамошо кунед. моҳигирон на танҳо моҳӣ, балки ҳайвоноти бузургро ҳам шикор мекунанд. бинед ки моҳигирон чӣ қадар ҳайвоноти бузургро ба дом андохтанд. агар бахти касе баландӣ кунад, ба ҷои оҳу ин гуна сайди бузург ба даст меорад. ҳатман дидаед ки дар рафти баъзе аз бозиҳои футбол ҳайвонот ба майдонҳо медароянд. дар ин саҳна ҳам саге дар вақти муносибе аз пеши дарвоза гузашта, пеши туберо ки бояд ба дарвоза медаромад гирифт. дастае ки бахташон омад кард ва ҳамчунин дастае ки кӯшишу заҳматҳояшон барбод рафт. ин баскетболист фикр мекард ки тӯб ба сабад намедарояд, аммо вақте ки ӯ ба қафо баргашт, тӯб дохили сабад шуд. ин рӯзноманигор ҳатман яке аз хушбахттарин одамони дунёст, зеро ӯ ба осонӣ тӯбро ба гол табдил дод. ё ин саҳна фақат монтаж буд? шумо чӣ фикр доред? дар комментария нависед ва мо роликро идома медиҳем. баскетбол бозиест ки онро пешбинӣ кардан намешавад. ҳар лаҳза мумкин аст ки тӯб ба сабад даромада ва гол табдил ёбад. ин саҳнаро бинед. ин ҳосили таҷрибаи зиёд аз бозист ё бахт барои ин баскетболист хандид. ӯ ин гуна тӯбро ба гол табдил дод.
дар ин саҳна ҳам баскетболист гол зад ва ҳам дар зарбаи пеналти пойафзол аз пояш баромад ва ҳамроҳи тӯб ба сабад дохил шуд. Шояд ин саҳна дар дунё хеле кам ва ё ин ки тамоман набошад. партофтани табар кори мушкил ва хатарнокест, аммо муҳимтар аз ин расондани табар ба нишони муайяншуда ҳатто барои одамони мутахассис ҳам мушкил аст. Дар ин ҷо бошад, ин марди ҷавон зарбаро айнан ба нишон зад. дар ин саҳна мард чӯби крикетро ба ҳаво партофт, аммо бо бархӯрдан бо замин ин чӯб ба шакли амудӣ дар ҷояш истод. ин духтари чатурбоз фақат чанд сония монда буд ки ба дарахт бархӯрд кунад, аммо наҷот ёфт. ҳамин ки ин духтар аз пеши камера гузашт, девори бузурге афтид. агар ин духтар 1 сония дертар мегузашт, пас девор дар болояш меафтид. ин дарахти буридашуда айнан дар миёни ин ду хона афтид. маълум нест ки ин кор аз бахти баланди ин мард буд ва ё ҷои афтодани дарахтро ӯ хеле хуб санҷида буд. ин ронанда мехост аз дарёча гузарад, аммо яку якбора иттифоқи аҷибе рух дод ва ҳама чизҳо дар об ғарқ шуд. аммо хушбахтона ронанда тавонист ки худро наҷот диҳад. гӯё ин ду ҷавон бар болои як мавҷ савор бошанд, зеро ҳарду дар як вақт ба замин афтиданд. духтар шишаи шаробро ба замин партофт, аммо ҳамин ки ба замин бархӯрд кард, на танҳо ки нашикаст, балки ҳам рост истод. ҳатто ҳамин саг ҳам саҳнаи пештараро бо муваффақият такрор кард. дар бозиҳои крикет бисёр вақт тӯб ба тарафи тамошобинон меравад, аммо агар гӯем ки ин тӯб айнан ба дохили истакони тамошобин афтод чӣ? дар ин ҷо ҳамин чунин иттифоқ рух додааст. рӯзноманигор мехост ки дар бораи ҷинояткоре ки таъқиб карда мешуд маълумот диҳад, аммо ҳамин акси ҷинояткор нишон дода шуд ки гӯё ӯ рӯзноманигор нусхаи якдигар бошанд. аммо рӯзноманигор аз ин чиз дар ҳайрат намонда корашро давом дод. ҳатман ин зан дар кӯдакиаш бисёр футбол бозӣ кардааст. вокуниши саривақтии ӯро бубинед. дар ин ҷо бошад ҳамаи мошинҳои сурхранг дида мешавад ва куҷое ки нигоҳ накунед фақат як рангро мебинед. шикор кардани моҳиҳои калон аз бахти баланд дониста мешавад. агар тавонед ки ду моҳиро дар якҷоягӣ шикор кунед, ҳатман хеле хурсанд мешавед. ин навор дар интернет хеле машҳур шудааст. ин кас хӯроки пухтаашро хуб таъриф мекард, аммо ҳамзамон паррандаи омада хӯрокро бо худ бурд. наздик буд ки ин мард хӯроки тимсоҳ шавад, аммо бахташ омад кард ва тавонист ки худро наҷот диҳад.